ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони сомонаи далоифзар, хушомада ба канали мо. Хоб дӯстони азиз, дар навори имза якчанд мошинҳои нав равон кардан мо қабул кардем. Ба шумо пешниҳод мекунем моҳои арзон. Агар шумо ҳам хона, мошин, замин, квартира чизе барои фурӯш реклама дошта бошед, барои ма сурат маълумот раёй кунед. Мо дар видеоҳои баъдина дар реклама мегузорем. хоҳиш мекунем дӯстони азиз моро дастгирӣ кунед. Дастгиришон пешравӣ кор мешавад. Дар комментария фикротон бинависед. бисёр бародаро хоҳиш карданд ки мо оиди ҳар як мошин гап занем, музика намонем. Як дастгирӣ кунем бачаҳоча, як лайк намонем. 75% то меҳмонен бародари азиз. Ми кадом медрой ай ҳаматон хоҳиш подписатсия кунен, дастгирӣ кунен то иди қурбона 5000 шем иншоалло. баъди иди қурбон як кам тасаввур мешем, дар бораи ҳар як мошин гап мезанем, маълумот медем барои шумо. Аз ҳамаи шумо хоҳиш дӯстони азиз ки дастгирӣ кунен. дастгирӣ шумо пешравӣ кор мешавад. мо барои шумо ҳама вақт мошинҳои нав арзон, фақат мошинҳои маладиёшни 25 мефармоем. фақат дастгирӣ кунен, мо барои шумо мошинҳои нав пешниҳод мекунем. ба ҳамаи шумо дӯстони азиз, бародарои гиромӣ, тамошои бо фароғат мегзарем ба эълони мошинҳо.